Шукр, хеле одаме. Ҳазор омад ҳама шумо. Ина, шербачако, хонатона дилакора классикор бизан, хонатон ина обойша заестем, шербачако. Хай ки дина хелеш обойша задем, бо ина мондагишам мезанем. Ина, шербачако, хай люстртон, ина потолок, яъне фасон классикоро бизанем, бачако. Ина, бардораҷон, хай светодиод полный, ина натяжной потолок, люстри хушрӯак, обои хушрӯак. Ҳозир парашам ҳозир мезанем. Инҷа отабеакай. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi? Yaxshimisizlar? Sizlar uchun mana kvartiralarni remontini tugatyapmiz. Shuning uchun sal cho'zilib qolyapti bizlarni finalimiz, to'g'ri tushunasizlar. Mana bityapti, remontga ketyapti. Yangi kvartira kim so'ragan bo'lsa, mana Tojikiston shahrida, Qo'rg'on tubi, Bo'xton shahrida, mana shu yerda joylashgan yangi qurilayotgan новостройка da mana ikki xonali идеальный премиальный kvartira bityapti. Xudo xohlasa, bosinglar, harakat qilinglar, mana shu kvartira sizlarniki bo'lsin. Pastdagi ko'k mashinamiz ham, спорткар ham sizlarniki bo'ldi. O'shanda shu ko'chaga kelinglar, mana shu kvartiraga chiqib yashanglar. Bosamiz, поддержка ni to'xtatmaymiz. Hozir o'zbeklar, O'zbekiston kanali uchun, barcha o'zbeklar uchun, Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, O'zbekistondagi o'zbeklar uchun отдельный прямой efirimizni hozir yoqamiz. Telefon zaryadkasi o'tirib qolib, shuni to'ldiryapmiz hozir. Hozir chiqaman, sizlar bilan gaplashaman. Hozir Behruz akam bilan gaplashib turinglar. Давай, aloqaga chiqamiz. Sog' bo'ling, зинда бошен, зинда бош, акаҷоно. Ина, шербачако, хайки решо баланд мондагӣ, уқа баланд нест, хайки меша ура карда шароит. Ана айдина, айдина бега эфир мекунем, гуфтум, успеть накардам. Обоиша задем қати бачаҳои қа. Ҳозир усто хай далша занам мегирам, кама ёрдам кардан мегирам. Хайки светоша, шербачако, ҳол мо видео мебуроям. Светои ҳами хонатона, чи ами люстршай, чи розеткоша, чи светакош, ҳамаша хидм қати шогирдам, яъне мекунам барои безопасности. Дилам дор пур боша, ки бо ина устое ки қатиман ҳамаш бародаранд. Иншолла, обоёра ина заестиян. Ҳозир хона мерам, нишон месием. Ҳозир дарш бо обои хонара мезананд, буд мекунем, худоро шукр. Пагаҳ бо дарош мезанем, дарора мезанем, барои ки имрӯз уже омадам, рафтам, заказ кардам дарора. Имрӯз успеть накардем, набошам имрӯз сразу мевардем, дарора мечаспондем. Ҳазор омад, классикоро бизанем. Номрои WhatsApp, номрои душанбеси ҳамҷа закрепить кардагим. Хамчин кине шербачако, коридорш тайёр нестай, дарош ҳам мезанем, шербачако. Ина коридоршам натиҷаи потолок, шербачако. Ина и параш, и хонашам уже под обой тайёр кестиям. Люстри и хонатон вообще намиёй, вообще гизалай бадай. Чӣ мегам, вазбинай ки хайки бад, шербачако. Ира ба мемонум, мебинед, вообще люстрои простой нест. Ҳами касе дида мега, хонаи хитай, барои хонаи хид кардеси, хеле чёткий, чёткий. Мегум, ҳо, шербачако, ин ака усто инҷа кор кардистай, шербача. Ё ки стили хайтек мегам ку, ҳам хеле заестай. Инҷоро мезана. Ҳол ма хонаро нишон медиҳем, чӣ хеле задагия. Хай, инҷа дари чиай, дари ҷои кондиционер. Лайкҳоро бизанед, шербачако. Инҷа ҷои кондиционер, ҷои кондиционер, ҷое ки калитош чёткий. Ина, шербачако, чёткий мешавад. Ҷои дута кондиционер мезанем. Ҳазор раҳмати калон, ҳазор раҳмат ҳаматон. Номрои WhatsApp, номрои душанбеси ҳамҷа ҳаста, шербачако. Илтимос, касе ки билет гирифта, бо бигирем, якта детали дигар бигирем. Ҳамин пагаҳ, пагаҳи дига буд мекунем обои хонара, шербачако. Рӯзи финала мемонум. Лайкҳоро бизанем, а бачако, лайкҳоро бизанем. Пагаҳ, пагаҳи дига буд мешавад, финала мемонем, худо хоҳар, рӯзша беташвиш, акаҷоно. Ина мо Тоҷикистон дар ина ура када кор кардастем, бардори ҷон, беташвиш чипта гирифтан гирем. Ина, шербачако, боз бо шумо дар нишон метиҳем. Як поли хонара стили хайта, ки хеле гизалай бад задане будем, ки успеть накардам. Гуфтем, хай биям, обоёша бизанем. Нигоҳ кунед, шербачако, ма шуморо нишон метиҳем. Аҳамияте ина лавои вай, нигоҳ кунед, хеле чиз задагиай. Плинтус ай тараф дурунам неи гирдобагӣ диваям плинтус, поёнам плинтус дора, иҷам плинтус дора. Айтак бо чи аст, айку ҳамун стили хайтек меган, айтак бо задагия ранги плинтус бур. Ина кунҷакоро бинед, шербачако, ина кунҷакоро диса. Ина вообще гизалай бад. Ина ҳамаш барои ҳамо, ина ҳамаш ҳоз барои ҳамоа. Ҳол бо овардасиам танаи хонара, шербачако, ҳам хеле чоркунҷа пургам, хеле мезанем. Гуфтем устоо, ки рости гап, дер шидеса, успеть намекунем, обой мезанем. Хай, заказ кардем, хай, бо заказ бо ягон хонаи дигатон намезанам. Чӣ гуфтем? Салом алейкум, салом алейкум. Насиби кӣ боша ҳами хона, шербачако? Насиби кӣ боша ку, ки ҳами хонара ки зад, шербачако, ягон хайри хушрӯ мекунад. Чӣ мегӯен шумо? Ягон кас хайри хушрӯ мекунад ё не? Ҳамин хонаро бизанед, на, шербачако, чӣ бигӯм? Ина люстрош полный чёткий, хеле люстри простой нестай. Лайкора бизанед, бача, лайкора. Салому алейкум, зинда бошен. Ҳазор раҳмат калон, офарин, Меҳруҷон. Бардораи азизмам, худо тори сарда, ягон фанду фиреб нестай. Чӣ хеле ҳаст, ман шумода реальныйша, акаҷоно, нишон додистам. Чӣ хеле ҳаст, акаҷоно, чӣ хеле ҳаст, реальныйша нишон додистам, шербачако. Хак, ина дестем, дастҳои худам, худам кор кардистам, шербачако. Худам свеча полный худам оз ҳами хонаша полный оз чёткий кардам, монтажаш полный, яъне соединение кардам полный, ҳам розетку, ҳама чӣ кор кардистиам. Инҷа телефон заряд мондагиам, шербачако, иҷа давоз ман нишонтем. Ина инҷа розетка телефон задаги, хайҷа вайфай, ана иҷа хаёл чӣ мезанам, интернету гуфти гапи дигар дигараш уҷам кор кардаиста. Ина иҷа кондиционер мешава, иҷа кондиционер мешава, шербачако. Хай, иҷам зарядник, иҷа кондиционер мешава, ау хонадам кондиционер мешава. Обои чӣ хеле, обои хушрӯ выбор кардам ё не, бародари азиз? Чӣ хеле обои, нормальный обои хушрӯ выбор кардам ё ки не? Ина чӣ хеле обоё? Зинда бошен. Ака, хонара, хоб, ака, хонара ман задам, гази насиб бошава, як рис дастаранда мешинем, ташкили ай номи ма Нозимҷон. Зинда боша, акаҷон. Ҳамин касе ки зад, ягон ташкил, ягон чи дар кор нест. Ҳамин саломатион боша. Ҳамон ташкиле ки мадам мекунен, акаҷон, як камағал хайр кунен, беҳтарин мешава, акаҷоно. Хай, кашараҷако, як касе ки мега, решош баландай. Хай, успеть накардам, бахшиш, ая бардораи азиз, апау, хоҳаро, успеть накардем. 2 рӯз шуда, мегум, 2 рӯз шуда ҳамҷадам ма. Дина то саати где-то 3 шав буд кор кардем ҳами хонада. Имрӯзам, худо хоҳад, то мумкин саати 2-3 шава ақаллан обои хона полный буд шавад. Ӯ хонарам қадабои полный хайтек чиёша бизанад, вообще гизала мешавад. Бо мегум тона, ҳами честный бозия чизе ҳаст, реальный шуморо нишон додистам, акаҷоно. Честный бозия чизе ҳаст, акаҷон, реальный нишон додистам шуморо. Насиби касе ки боша, шоҳҷоиза ҳаст дар тагай, дута шоҳҷоиза, мошини гизала. Хуб, Нисан ҳаст, БМВ ҳаст, Митсубиши ҳастай, дута Опел барои ҷои якум, дуюм, бо як где-то панҷ Опел дигар бо пул ҷамъ шидагиай. Хонара пулш тайёрай. Ана самый главный, дальше чиро хайкол на Кемри харида мола шава, на хонаи Душанбегӣ. Агар қамчӣ кунед, тезтар дастгир кунед. Ҳамин байни финала мондан успеть кардем. Чанд қае ки билет рафт, ҳамон қадар, шарбачако, мошинаро мехарем, мегзаронем. Ждать ҳамин финала мондум, шарбачако, дига ман ждать намекунам, дига хеле рӯзша алиш намекунам. Э, билет нарафта, и хай дигаам бирава, и хеле гап не. Ҳамин то ҳамон рӯза чанд қае билет рафт, акаҷоно, мувофиқан билеттон. Самый главный, призои главный ҳаст, мошинаро қатор мекунем ҳамаша. Чанд қае ки мошин меяд, ҳамашта ҳамон рӯза мегзаронем. Барои шумо ҳаматон ҳамон рӯз айкор ҷавоб мегиред, шербачако. Нашавад ки Беҳрӯз дурӯғ гуфт, мо ирӯз айкор ҷавоб гирифтем. Гап гапи 2-3 ҳазори кор неу, просто мо хостем ҳамин финала тамошо кунем, лекин Беҳрӯз фиреб кард мона, бо 5 рӯз, 6 рӯз пас мон гуфта. Акаҷонам, хеле бисёр нашавад гуфта. Ҳамин сабаб, акаҷон, ман ҳамон рӯз мондум, рӯзи бозира тамом, дигар рӯз ҳалиш намекунем. Чанд қа ки билет рафт, ҳамон мувофиқи чо мегзаронем, беташвиш, акаҷоно. Ҳазор раҳмати калон, миннатдорам. Ха, билет, бародараҷон, билетҳо бисёр мешавад, худтон медонем, билетҳо бисёр мешавад. Аллакай ҳозир 170, ҳафтоду чанд ҳазор рафтагиай, яъне ай 10 дона дона подарка. Хайки дастгирӣ шумо дар кора, бичаспен. Касе ки чанд қай ки мегира, бигирен. Ҷои якум, дуюм, сеюм Опел подаркай, бо билетон бозӣ мекунад. Касе ки бисёр билет мегира, ман раҳмат шудаш, ки рӯзи бозӣ омада, бо дар бозӣ бозӣ мекунед, акаҷоно, иштирок мекунед. Барори кор, акаҷоно, ҳама насиб кунам. Миннатдорам, акаҷоно. Бози 80 мошина кай мешавад? Бале, бози 80 мошина чӣ хел, акаҷоно? 40-та дар Тоҷикистон, 40-та дар Ӯзбекистон мондагиём. Касе ки ай Тоҷикистон зад, ай Тоҷикистон мошин мегирад, касе ки ай Ӯзбекистон зад, ай Ӯзбекистон мегирад. Ҳамин 40 мошина, 40 мошина, просто 40-та дар Тоҷикистон, 40-та дар Ӯзбекистон. Бо гуфтам онумтонад, рӯзи финал чанд қай ки ҳамин пули мошинатон тайёр шавад, ҳамон қадар мегзарон. Дигар ждать намекунам, акаҷон, барое ки долго нашавад. Бози нава сартем, бози нава дар, худо хоҳад, дастгирӣ кунед. Ҳамин кабутак дута ё ки сета мемонем, насиб кунад, бози навда. И барои кабутак вообще Узбекистон мерам, вообще чёткий, ба Тоҷикистон вообще чо гизала, вообще зум зур. Ака, хона зеби бачамай, ма даи хона бачама тӯй мекунам, иншолло, иншолло, иншолло. Спасибо гуфтаку. Бо гуфтам, касе ки одами зангир ҳамин хонаро бизана, ваъда карда будам дар видеом, ҳамин одами зангир касе ки бизана. Шербачако, любой ҳами туюшта, любой хе мошин, ҳами мошиное ки битонам ай даст меяд, дар туюш хизмат, бепул хизмат, ки ҷое ки бошад набошад, ба мошинам кати мерам, хизмат мекунам. Шербачако, на номерои Душанбеси, номерои Сбербанк, номерои Ватсапмон ҳаст. Бардори азиз ман, ё ки номерои Ватсапи мо кай ки алиш шуд, ягон дигар шуд, шумо фикр накунед, ки мо гирифтем, алиш кардем. Ватсап маҳкам мешавад, просто мо шумо да Ватсапи нав роҳӣ мекунем. Ягон кас бехабар намемона ай бозии мо. Фикр накунед, ки ман мегирам ё дурӯғам мекунаму шумо ай бозии ман бехабар монед. Не, ман коре ки мекунам, бародар азиз ман, худо тори сардай, коре ки ман мекунам, ягон бозингар када натона ё ки кадагӣ нестай. Хулоса, баъд дальше бикунам ҳамин кора. Ман рӯзи бозӣ, намози финала мемонам, ҳаматонда СМС ро мекунам дар симкартотон. Симкартотон гирона, гирон нест, ака, ман намедонам. Касе ки именно ай Тоҷикистон гирифтагай, дар симкартотон СМС мерава қатъи ссылка и каналам. Ба як бор будурен, каналама тамошо кунем, ҳаматон хабардор шавем. Гуфта, ман ссылка роҳӣ мекунам дар симкартотон, дар сайтотон усубеста, дар Инстаграмтон роҳӣ мекунам, чанд қай бутонам. Ха, дар Ватсап роҳӣ карда наметавонам, дар Ватсап канал роҳӣ мекунам, дар Телеграм роҳӣ мекунам. Хуш, ана бо чико кунам, чербачако? Барои честный гим, рӯзи бозӣ омада дар ё ки охи Лоҳутӣ тамошо мекунед, ё ки дар Фарҳанг ягон ҷода тамошо мекунед, чербачако, пеши мардум да. Баъд Телеграм каналда қатъи Ватсап канал макадон обуна шавем. Ман рӯзи бозиро мондум, ма ҳамон рӯз, шербачако, локация мепартом тона, куҷое дар бозӣ мешава ку, локация мепартом. Шумо дигар занг зада, берӯз дар куҷо бозӣ мешава, берӯз ё телефонша набардошт, ман чӣ хел бирам, чӣ хел бинумша нестай. Вақте ман локация ра партфтум, бардори ҷон, ана шумо ҳамон локация ра мечиқем, прямой мошин кате, пиёда рост ҳамон ҷои бозӣ меравем. Ман ҳами дуруни ҳамон ҷои локация, ҳамонҷа шумо да локация мепартом, ки шумо мара ёфта бутонед любое время. Ҳамон рӯзи бозӣ ман бо одам бисёр занг мезанам, ҷавоб дод наметонем. Ай любой ҷо омадем, саргардон намешавем, рост ҳамонҷа меоем. Ҳазор раҳмат. Бо чӣ кунам, акаҷон, гап занем? Барои честный гӣ бо чӣ доказать кунам, чӣ кор кунам, ина бигӯен шумо. Шумо бигӯен, ман он кора кунам. Акаҷон, моҳи ноябр туи ма, акаҷон, 23 ноябр насиб. Хонара бурд кард, ай шотим туида, насиб боша, ташкили ҳама бад меша. Иншолло, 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 Нозимҷон, иншолло, худо кана, худо хушакритон кана, худо кана, ки иншолло, ки тезтар зан бигирӣ. Сентябр тамом шуд, боз кай, ака? Акаҷон, иншолло, ки ҳамин рӯз шамондум, хабартон метиҳам. Ҳами атсила 2 рӯз, як рӯз пас мемонам, беташвиш. Ина гап занед шумо. Ҳазор раҳмат калон. Хонаи шумо. Хуб, ака Акбар, биё, тамоми дальше обоя бизанем. Ҳабо Муҳиддин эфир кардан мегирам, ман ёрдам кардан мегирам. Аялавош, ина шербачако, ҳозир не парам обой мешава. Чӣ мегӯяд шумо, и парам обоя бизанем ё не? Обоя бизанем, а шурӯъ мешава. Ба мара боша, полный обой да, обой, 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 полный обой, так обой, ҳамаш обой. Шербачако, ина исо обой задагия ина. Вероҷон, мо дур эфира тамошо бояд бикунем, бародар. Бероҷон, мо дуруем, эфира тамошо бояд бикунем, бародар. Акаҷон, ихтиёр дар хитон. Касе ки эфира тамошо мекунад, намекунад, ихтиёр дар хитон. Акаҷон, ина насиби касе ки боша, бардори ҷон. Ина, бисмиллоҳ, ина шербачако, ина, ина люстр, люстри беҳад фасон. Ина нигоҳ кунед, болошам, болош вообще гизалай бадай. Нагӯни, люстр ҳама чи ҷайра пайрай дестена. И барои чи ҷайра ҷайра гирифтем, шербачако? Нигоҳ кунед, дар боло метова, дестен? Ина ҷайрош ҳамаш боло да метова, ҷайракош. Ина ҳами сихакҳои болош айку, и ранги ҷайра туп бори. Ина ранги меги, шербачако, дар дуруни ягон шаҳр ина оштон шава. Ина, бардораҷон. Хуш, обои хонаи дигатон, шербачако, ина мешава. Ина маҳкама оз хонаи дигатон ин мешава, тёмный. Бо я духтар, опа, барак кунам. Ина ин мешава, шербачако, обои хонаи дигатон ин мешава. Салом алейкум, салом алейкум, ҳама вақт хуш, сарбаланд бошед, Мирҷон, зинда бош. Ҳазор раҳмат. Баъд, бародарои ҷон, ку одамое ки ғарибида ҳастен, ози эфир мада дуромада тонистесем ки не кабута чортонон ба пеш, зинда бошен. Ма имода гузарам по ё ки ва ин Ватсап нормал не, шербачаку, гап занем. Абор бинависем, ки чӣ хеле мардум, мардуми Россия, мардуми дигар ҷо имо хубай, ватсап хубай, чӣ хубай, чӣ вазъият, чи варианту хубай. Барое ки ман, представь кунед, шумо қариб дами 400 000 сомон да ман реклама задам, расход кардам, шербачако. Дута ватсап главный маҳкам шуд, ки одамое ки билет гирифтагӣ нестан, айма ҳама одамо нависта буданд, ки билет ҳаст, нест, гуфта навистагӣ буданд. Ҳама одамо, яъне мара гум кардагианд. Одамое ки айма билет гирифтагианд, ҳамаш номерош дар ма аст, ҳамаш смс ро мегирам, ҳамаш айма хабардор мешаванд. Не ки одамое ки бояд билет мехаридан, реклама кардагӣ будам, расход карда будам, яъне бояд реклама, ай реклама омадагианд, нав дидагианд мара, ҳама одаморо просто ай даст додем. Ҳамин ватсап ҳамиш маъқул нашид. Ман азоб мекашам, расход мекунам, ватсап мегира, не, барбод мекунам ҳама меҳнатҳои мара. Имо беҳтар ватсап хуб, не ки дар ватсап занг зада намешавад, занг зада намешавад. Баъд рӯзи бозӣ чӣ мешавад? Занг зада, хай, номеротонро занг мезанам агар ватсапа. Барои он ки дар Россия соз кор намекунад. Соз. Саломат бошед. Ана ҳамин гап, айвоҷи бостонӣ, ба пеш, зинда бошед. Ҳамида бисёр мардум жалб кардеста, ки ватсапҳои мо маҳкам шудеста, мега, ватсапҳои дастимон, мега, ватсапҳои Россия, хай, Тоҷикистон доштагимон, мега, созай, номерои Россия кати доштагимон, мега, маҳкам шудеста ё ки безеб кор кардеста. Занг меояд, зангам намефаҳмем, мега, занг мезан, занг мезана. О, иншоалло, зинда бош, минадорам. Имо, имо, бардор аз ман имо ҳамиш мара кам нафорид, ки вақти шумо мара билет мехарен, айма нуро телефонтон намеброем мада. Агар ки имо кати бигзарем, имо кати билет фурӯшем, касе ки имо кати билет мехара, маҷбурем ҳар як чектонро роӣ кардем, номерои телефонтонам қати чектон бояд роӣ кунед. Имо катидам хел мешавад, ҳамин қад кор мекунед. Шумо да просто номерам роӣ кардан дар кор мешавад. Ватсап да шумо номер роӣ кардан наместем, чека роӣ мекунем, тамом, билетон рафтан мегирад, номерои ватсаптон мебуроем мода. Ана имода баъзе то ҳамин номеротонро сохранить накунам, намебуроем. Контактҳои шуморо ман сохранить кардам, ҳамаи номеротон буромадаги омада. Мавози где-то чанд қа, 26-27 ҳазор одам да дар контакти ҳамон телефонда сохранить билет дорем. Шумо ҳаматон дар дасти ҳамон дар контактҳои ман ҳастем. Боз бобо шави, ҳоҷи бобо шави, иншоалло. Бозӣ зуд мешавад, акай Бехрӯз. Ҳоҷи бобо шави, иншоалло, зинда бош. Бозӣ качу, качу нафаҳмидам, эмин, качу нафаҳмидам, бозӣ качу нафаҳмидам. Сарбаланд бошем, Вероҷон, ҳазор раҳмати калон, ба пеш, миннатдорам, ака. Хушбахт бошӣ, зинда бошӣ, иншоалло, иншоалло. Супер, Бехрӯз, ҳазор раҳмати калон, апай Гулия, зинда бошен, миннатдорум. Дурӯғай кор мекунад ватсапҳо, VPN дошта бошӣ, мешавад. Апай, ма тара чӣ дурӯғ гуфтам, апаҷон? Чизе ки ҳаст, ҳақиқата гуфтестам. Ана VPN, яъне VPN хел буда, ки ба шумо VPN гирон кунем, чӣ коре кунем, дар онҷа таҳти назората мешавем. Любой сайт дуромадӣ, тамом, рафти. Агар сайти нито мабодо дуромадӣ, хоб бибара, сайти нито дуромадӣ, тамом, рафти, капа дуд кард. Дигар на Тоҷикистонро суроғ мекунад, ягон ҷои дигара, ба фикрам. Ҳамин сабаб эҳтиёт кунед. Касе ки VPN дорад, VPN кати кор мекунад дар Россия, лишний ягон эҳтиёт кунед, телефонтон ҳеч када натиҳед. Барои чи ҳама VPN кати бояд бидурянд? Зуруш Телеграм, Телеграм ҳама надорад, мардум Тоҷикистон надорам, қазур заистам намадор. Як рӯз пеш нагӯ ки сарам вайрон шуд, чорта ватсап мондагим. Ҳозир хай бояд ташаккур кунам, ватсапи Ӯзбекистон гашта, симкартаро бояд Ӯзбекистон рой кунам, аз Ӯзбекистон бояд тоғрӣ кунам. Гашта ҳушидам, махам шуда буд, гашта ҳушид. Ана баъд ана чорта ватсап мондагим. Представь кунед, дар як видео ягон кас монда чорта ватсап. Ман чорта ватсап мондам, якта номерои Сбербанк мондам, ки дар Россия кор мекунад, якта номерои Тоҷикистонам мондам, ки дар Тоҷикистон кор мекунад. Ана шашта номер мондагиём, чорта бо дута дига, дар як видео шашта номер мондам. Барои чӣ ман мондам шашта видео? Барои он ки мабодо ватсапи ма махам шуд, иш ишта бинависем, иш махам шуд, ишта бинависем. Баъзе одамо, яъне мегӯям, ки душмано берӯз худаш ватсапа махам мекунад, дурӯға, ки шумо наёед гуфта махам мекунад, гуфта мегӯянд. Ана ман чикор кардам? Бар қасди душманом шашта номер мондам, шашта номер, панҷта чилика ё шашта мешид, шашта чилик нишон медодам, панҷта бо якта дига добавка, шашта номер дар як видео мондагӣ омад. Анҷа пас шашта видео, ҳамин видеомда шашта, чорта номер мондан мегирам, ки иш нашид, ишта алоқа буред, иш нашид, ишта алоқа буред. Ҳамин сабаб, акаҷон. Ҳама вақт шумо мара биёед гуфта, ман ҷон кандестам, барам беташвиш. Ҳамин видеои ма дадиден, номерома иш кор накард, иш кати алоқа буроен, иш кор накард, иш кати алоқа буроен. Ҳамин навистен, ду точка буромад ватсап, значит, кор мекунад 100%. Xo'p. Mana. Kavtabek efir kesdi. Mana hammaga, mana Behruz o'zlari, kamina kamtarin Behruz TJ. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. O'zlari Hamma olib. Sog' bo'ling. Katta rahmat. Nimaga Telegram, nimaga ссылка sini tayinlang. Telegram kanal, WhatsApp kanalga. Albatta. O'zingizdan chiqibdi. Albatta. Yo'q, yo'q, bu ссылка ni debdim. Instagramni, ha. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, hali sizga telefoningizga. Yo'q. U telefoningizga yo'q. Kanalimiz. Bor. Через telefon поделиться qiling. Чтобы hamma kirsa. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? O'zbekistondan salom. Barchaga omad sizlar sababiki qancha o'ylagan quvonchi ishlaringizda barobar bo'lsin. Sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Kim O'zbekistondan biladi, ular kim dastga qalay, katta rahmat. Ana kim O'zbekistondan yozadi? Ana xohlasa чётко gapirsa, Otabek aka bitta gapiring, akajon. Assalomu alaykum hammaga, hamma подписчик larimizni, bizani biletlarimizni olib harakat qilayotganlar uchun, поддержка uchun katta rahmat. Ishlaringlar yaxshimi? Hammanglar salomatmisizlar? Mana hozir sizlarga qo'yilgan o'sha bitta prizimiz bor, o'sha ichida ikkita kvartiramizdan bittasiga kelganmiz. Shuni remontlarini mana soat уже soat kechasi 10, biza kelib shuni tezlashtiryapmiz, чтобы sizlarga finalda tayyor shu kvartirani berish uchun mana yugurib yuribmiz. Xudo xohlasa, поддержка qilib turasizlar, bitirib olinglar, undan chiroyli variantini sizlarga ko'rsatamiz. Обой larni yopishtirishyapti, tezlashyapti ish, xudo xohlasa, ustalarimiz tinmay ishlashyapti sizlar uchun. Xudo xohlasa, finalda tayyor shu kvartirani qo'yamiz. Yana bir marta qaytarib o'taman. Bu kvartiramiz Tojikiston shahri, Qo'rg'ontepa, Bo'xtor shahrida joylashgan. Xudo xohlasa, barcha shu Tojikiston ahlida yashaydigan kim bo'lsa, mehmonlar bo'lsa, mana shuni yutib olinglar, nasib qilsin iloyim kvartiradan. O'zbekistonda ham agar yutib olsanglar, xudo xohlasa, xuddi shunaqa kvartira topib olib beramiz, xudo xohlasa. O'sha mos rayonidan, o'sha puliga to'g'ri keladigan rayondan qilib beramiz. Xudo xohlasa, nasib. Поддержка qilib turamiz, полностью to'xtatmaymiz. Finalimiz, savol beradiganlar uchun, final qachon? Sentyabr oxiriga finalimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Shu Harakat kun qilamiz. Harakat qilamiz. Shu bosib максимально sizlar uchun qilyapmiz. Ishoninglar, bizniki tezroq shu finalni o'tkazib yuborgan yaxshiroq undan ko'rasi shu. Xudo xohlasa, tugatamiz, chiroyli qilib sovrinlarni подарка qilamiz. Yana bitta informatsiya, okajonlar, Xo'p, WhatsApplar masalasi bo'yicha kimdir aytyapti, WhatsAppinglarni ataylab yopyapsizlar-da, qochyapsizlar, bir nima qilyapsizlar, мошенник sizlar. Bunaqa narsa yo'q, o'rtoqlar. O'zi WhatsApplarda qonun qoidalar bor. Ko'p SMS, ko'p ссылка lar tashlasa, spamga kirib qoladi. Biz ham shunaqa spamga kirib qolyapmiz. SMSlar juda ham ko'p. Sizlar ko'rsanglar u SMSlarni, shu javob yozasizlar, kimdir chek tashlaydi, kimdir число so'raydi, pastga kirib ketaveradi. Число mana qilib chekli. O'shaning uchun iltimos, ikkita WhatsAppda qilganmiz, bunga tashlanglar deb история larda qo'yamiz, storiesda qilamiz shular uchun. Shu so'raganimizga iltimos, chek tashlab bilet olmaganlar shu WhatsApplarimiz 80 80ga tashlab turinglar, biletinglar boradi, xudo xohlasa. Ko'ngilli keng qilinglar, hammasi zo'r bo'ladi. Joninglar sog' bo'lsin. Sizlar bilan mana Behruz TJ, hammasi xudo xohlasa bu yog'i chiroyli Sog' bo'ladi, okajonlar. Xo'p. Kim O'zbekistondan hozir yozyapti? Instagramda xohlasa kiring, Otabek aka Instagramda efir qilyapti. Ҳазор раҳмат калом ҳамаи шумо да, бародароҷон, ҳазор раҳмат, миннатдорум барои дастгирӣ. Ина Ӯзбекистон овардагим бачака. Ӯзбеки хушрӯ гап мезанад. Ина дикаса ура каси мардуми Ӯзбекистон, мардуми Тоҷикистон. Барои ма ма ҷонканима барои чи бозӣ тез шава, бозӣ чётко шава. Финал кай мешава? Финал, худо хоҳ, ҳами обои ҳами хона ҳами 2 рӯз пас буд мешава, финала мемонем ба сари баланд. Рӯз аниқ мекунам, ака. Рӯз аниқ кардам, шуро ҳаракат кунед. Рӯз аниқ кардам, баъд бебилет монед, хафа нашед. Ман ҳамон рӯз шава, акаҷоно, ҳамон рӯз бозӣ мешава ку, каседа ки билет мерава, намерава, ба хафа нашед. Ман пеша гуфтам, рӯзи бозӣ, рӯзи бозӣ, шербачако, ана, яъне касе ки билет нарасид, ай ман хафа нашед. Авай бозӣ навбатӣ ба билет мегирем. Барои ҳамин касе ки билет гирифтаниай, ай ҳозира билета бигирен. Баъд рӯзи бозӣ нашава, ки шумо як рӯз, 2 рӯз бозӣ мондан билета гирифтен, мумкин билет нарасатона, барои ки вақт 10 000, 15 000 смс мешава, мо успеть намекунем ҳамаша роӣ кардана билетора. Ман бисёрам кай ки бозиро ман рӯзша мондам, ҳамаи билетро роӣ кардаги нестам, тонистагӣ нестам, успеть кардаги нестам, барои ки рӯзи бозӣ, ки рӯзи бозӣ мардум ҳама «Э, биё, ма бигир, ма бигир, ма бигир» мекунанд, дигар билет намераса. 5000, 3000, 5000 то 8000 одама шидагие, ки билет расидагӣ неста. 8000 одам билет расидагӣ нестай. То 32 000 дар ватсапам навистагӣ одамо ҳастанд: бозӣ кай, соат чанди, хелу хелу, билет ҳаст, нестай. То 8000 одаме, ки чек рӯй кардаги, билет чи расидагӣ нестай. Бозӣ нав рӯй кардаги меша, хешидаги варианто. Ҳамин сабаб, акаҷоно, ман то рӯзи бозиро мемонам, ки то рӯ ҳамин ту ҳаракат кунед, тезтар бигирен. Вақте ки як ду рӯз, 3 рӯз монд, уже баъд ҳар гурӯҳ мешавад, дигар мардум чӣ қадр саросима мешавад, баъд мумкин бебилет монен. Баъд айма хафа нашен, пешак гуфтам монумтона. Ҳозир як суткада билет рафтестай. Ман финала мондум, мумкин ҳамин 5 рӯз мондани финал, мумкин аллакай билетон дер биёяд. Баъд сабр мекунем, мумкин дер биёяд, мумкин финала мондум, уже рӯзи финал ки аниқ кардум. Чӣ хеле баъзе одамо ждать кардем, кай финала беҳрӯз мемонам, мумкин дер мешавад. Дер намешавад, ами як, ду, се рӯз баъд финал аниқ мекунам. Финала ки мондум, мумкин 2 рӯз да билетон барава, 3 рӯз да барава, баъд сабр мекунед. Илтимос, пешакӣ гуфтам, мондестам. Финала ки мондум, билетон омад, яъне билет гирифтем, сабр мекунед, 2-3 рӯза ки омад, хафа намешед, фақат сабр мекунед. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумо барои дастгирӣ. Овардан. 11 000 so'm bemalol olsangiz bo'ladi. Rossiya rubliga 70 rubl. Аллоҳ бузург аст, мо бовар Tojikiston rubliga ба 8 Парвардигор сомон. дорем. Омин, зинда бошем. Ҳазор раҳмат ҳама шумо да, бародарҷон, ҳазор раҳмати калон, ки дастгирӣ мекунем. Миннатдорум. Камин бихона, чӣ мегаӣ? Gulzamon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yo'q, surbachcha, nima chi guftesa боша? Yaxshimisizlar? Ismoilov 222 akamiz, sug'misiz? Assalomu alaykum, kayfiyatlar yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Akajon, o'yinimizni sentyabr oxiriga, xudo xohlasa, harakat qilyapmiz, finalimizni shu kunga tugatishga harakat qilyapmiz. Ҷошта заблок кардам и So'zini yana aniq qilib aytamiz. Бахтиёр буд, чӣ буд, и Алимардон буд, Бахтиёр буд, чӣ буд, Assalomu фаромӯш кардам. alaykum. Xayr. Чёрный кардам. Илтимос, ҳамин касе ки дилш сиёҳа, ма билет нахарем. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Касе ки ҳамин Бахтиёр буд, чӣ буд, дар ватсап бинавис як бор, ҳамин Бахтиёр маем бугӯ. Ту билет дорӣ, надорӣ? Пад бадбахт шайтон, як хел билет надора, ҳамин дурӯға мардума дразнить кардан мегирад. Акаҷоно, билет надоран, намош хай медонам ва ё киян, чиян, ғайрати да билет да ватсап нависта надоран. Баъд хеле барои ки чӣ хеле мешавад, баъзе вақт яке случайно мешавад, сайти оригиналшон кати дар мо менависанда, комментарий монда, ҷошта меқапем меша. Баъд менависам: «Э, акаҷон, бахшиш, э, ма случайно кардум, случайно навистам». Лекин ба сайти фейкшон нависта хо меран, ҳақорату пақорат, гапҳои безеб. Случайно фикр мекунанд, ки сайти фейкшон айку менависанд, сайти оригиналшон кати смс меояд, яке мебинем, мемонем, алоқа да мебурем қатишон. Баъд дига бахшиш, баъд дига э, хай, медонӣ ки чӣ гапай, е, случайно шуд, дасти мада набуд, дасти як ҷурам да буд, дасти як ҷиянам кардай. Хай, хеле хеле ҳам хеле кор боро. Барои ҳам илтимос, акаҷон, ман ҳеҷ када бахилӣ надорам, ман ягон каса бахилӣ надорам. Ма да бахилӣ накунем. Ҳамин хонара мондум, бахилӣ накунем. Ҳамин хонара бозида мондум, мардум мебура, бахилӣ накунем, акаҷон, илтимос. Хай, ҳаракат кунед, шумоам пеш бирен, мо пеш мерем, шумоам пеш бирем. Не надо, не надо гуфтаку гапҳои норозимо. Барои қамчин кунед, шербачако, ошно шава, иншолло, худо куна, шербачако, ояндада айда зурзурошо мемонем. Зинда бош. Бовар кар, ягон бозингар рӯз то ҳозир гапам нарх навода ҳам мошини қиматӣ, ҳам хона мондагӣ нестай, шербачако, ҳам хел ҳастай. Хай, мана чида мошин мондестам, билетон бисёртаре. Хай, чанд қадр ки билет бирам, мувофиқам билето мегзаронем, мерав, рӯз бозира мемонем беташвиш. Ҳазор раҳмат кунам, фақат шумо розӣ бошед, миннатдорум. Ҳамчин кунед, шербачако. Хай, худтон ҳисоб кунед, ай 10 дона дона подарка 8 сомонӣ нархи билет, шербачако. Ассалому алайкум, финал кай? Ва алайкум салом. Ина хонаи шумо, ина, шербачако, ис спальня, акана, шербачако, ис спальня. Дастгирӣ кунед тезтарак, ма поли мебелаи дурунша пур кунам. Хуш, устодлар ҳам соғ bo'lsin, juda zirob bo'lyapti. Ho, inshaalloh, inshaalloh. Hozir biz bu xonaga эфир qilyapmiz, bu xonaga ustolar ishlayapti. Xo'p, akay Behruz. Кӯмаки сумӣ карда метавонем, акаҷоно? Касе ки мега, мо да ёрдам ки, сум не, сум ёрдам карда наметавонем, акаҷоно, барои ки шароити ӯра надорам. Фақат ягон ҷо, иншоалло, худо хоҳ, ами хонаро босоз мекунем, рӯзи финала мемонем, баъд ягон ҷо ягон орд, равған, картошка, пиёз, гӯшт ҳам хеле чӣ бурда метавонем, ягон гӯшти мурғ, ягон чи арзон арзон, ки қимат набоша, ки яъне чем шербачаҳо 1 кило гӯшти гов мебарам, 2 кило, 3 кило окорочка мебарам, чанд рӯз мехӯрам? Ҳам хеле, акаҷоно. Яъне ман ростша мегӯм, чем ҳамин пакетое, ки ман маймара мебинем, яъне ман на ин ки ягон чи арзон мебарам, слишком ягон мусору не, ҳамин чие ки нигоҳ мекунем, мевагиай, ангурай, тарбузай, харбузай, ягон гӯшти мурға, ягон окорочка, ягон сабзи, пиёз, картошка, хулоса, равғана ҳам хеле нахиту биринҷу макарону қанду собунам хеле шивакаҷоно мебарам. Ҳазор раҳмат, бародарси. Акай, бозӣ кай? Аввал бозиро гузарон, нағз мешавад. Салому алейкум. Касе ки мега, аввал бозиро бигузарон, хайр кун, акаҷоно. Ман финала ки мондум, ба ма шураши хонада бишинам, то финал мегузара, то рӯзи финал меоя, акаҷоно, баъд хайр кунам. Охи хайр да, акаҷоно, чӣ дар кора гапи лишний задану ки накунам? Ман ай дили худам мебурам, ай киса ҳеҷ ки наметим, акаҷоно. На ай пули ягон таи шумо мегирам, акаҷоно, на ай пули ягон каси дига мегирам, акаҷоно, илтимос. Ман ҳамин ай бигӯем, фоидаи бозӣ хайр мекунам, хайрш дар мардуми ғариб барава, мардуме ки нами хайр ку мегӯянд ку, худо кунад, ки дар ҳама ҳаққи мо барова. Касе ки мега, хайр нака, аввал бозӣ гузарон, аввал айдим бозиша, акаҷон, ҳам худам лутф, айма билет нагирен, акаҷон, илтимос мекунам, акаҷоно. Касе ки дил сиёҳай, хайр дар хоҳиш надора, илтимос, айма билет нагирен, акаҷоно, илтимос, нагирен, акаҷоно. Дар кор шояд худтона возврат мекунам, метем, илтимос, айма билет нагирен. Хеле одамо, акаҷоно, майлаш. Ма да одамои дилкушо дар кора, ки рӯзи финалам хеле хандида хандида бозиро бигзаронам, на ин ки зиқ ихелу хел, акаҷон, ҳам хел не, илтимос мекунам, барое ки бози хайриявай, насиби касе да чизе ки бошад, и хонара мезанӣ, мошин мезанӣ ба як билет, акаҷоно, нами хонара бизан, қабул карда мегирӣ. Барое ки одамое ки мегӯянд, наход ба 8 сомон берӯз хона бития, мега, некем шербашико приза кунед шумо, ана чанд пулкати ҳами хона мешавад, например, хари 500 000 сомона, ана чанд қа билет мешавад? Хуш, 50 000, 55, 60 000 билета худаш пули ҳами хона мешавад. То представь кунед, хай, ӯ мошини дигари чанд ҳазор билет мешавад, шабачако? Хай, худтон ҳисоб кунед, 35 000 билет мешавад, яъне 30 000 билет мешавад ҳар як мошина. Хай, баъд дигарош мошини Опело боша, аммо 3000, 3000 билета пул шай, дувним, 3000 билета як Опели пул шай, акаҷоно. Хай, насиби касе чизе ки боша, акаҷоно. Ҳама қимати қимат и хонай, дута мошин дига қиматай, дигараш арзон. Хай, Митсубиши панҷо, уш Опел панҷ, чиз, BMW панҷо, ана Nissan 100. Хай, Кемрио бигирем, Кемрио ҳама 80, 70, 90 ҳам хеле мегирем, қимат намегирем, ки билет кам бисёр мешавад. Худо медонед, акаҷоно, ҳамин хона, ҳамин хона, ҳамин хона қатъи мошини кабутаку мошини безе чорайку шоҳҷоиза, 40-та мошина, 41-та мошини Опела пул шай, ҳамин сета шоҳҷоиза, 41 мошина пул шай. Некем, шербачако, ҳама ҷон кандеса барои хона, барои мошини кабутак, барои безе чор. Ҳақито мегӯи, старти бозӣ главный ма, старти бозӣ главный ма, ма ами як мош, якни мошин сардаги ма, вақти мошини кабутак овардем, бас старти главный ма сардум, ҳами мошини сафед кати, ҳами қабақ эфир кардам, видео кардам, мардум билет харидаи ма. Зинда бошед, акамада. Ай ватсапи пешинатон билет омадагиай, чӣ хел мешавад, акаҷоно? Салому алейкум, як бор дига. Касере ки пеш билет рафтагиай, касе ки пеш билет рафтагиаш, акаҷоно, ана ягон майда фикр накунед, шербачако, билетон ҳамаш мода ҳаста, че ки бизанем, мо занг мезанем, қабул карда мегирем. Касе ки ай нав билет харидеса, акаҷоно, ҳама одамо, акаҷоно, марама дар ватсапҳои нав муроҷиат кунем, иншоалло, билетона рӯй мекунем. Агар ки касе ки билет надора, мабодо билет гирифтага, билетш нестай дар худаш, дар кораша, имина рақамоша намедонем, ки хай, чӣ хел одамое ҳастанд, ки дилшон тоқат намегирад, марама дар ватсапи навмон бинависем, повтор рӯй кунем, билета повтор рӯй мекунем. Мо компютер мода аст, акаҷоно, бетар, фақат шумо он дар ватсап бинависем, тамом. Ҳазор раҳмат калон ҳаматонда. Таваҷҷӯҳ овардан овардагам ва Инстаграм чи? Инстаграм гуфтам, овардасиам? Инстаграм биёр, буга эфир кунам, ки Ютуб кати эфир кайсам. Ягон об надорам дар ҷо хӯрдам вообще. Не, об че? Азиз, ку давида барам, чӣ барам? Магазин мери ё чӣ кор мекунӣ? Ҳа? Дастула? Наличка. Ягон об биги, биё ки? Дора? Ши. Наличка биги, чӣ мегӯӣ? Барои ки телефон дай душавис дай телефона броме. Я панҷ шаш та об биги. Вообще бетоқат шудам дар Тоҷикистон ба пеш, Ӯзбекистон олға. Сов болен, кота раҳмат, ҳазор раҳмат. Ҳозир Инстаграм катем эфир мекунем, бародарҷон. Ҳазор раҳмат калон ҳамаи шумо да. Зинда бошен ҳама вақт, бародар, насиб он чизе бошад. Иншолла, акаҷон. Хайна хона десем, ҳами ҳаракат кардем, акаҷон, барои шумо ай. Честнигиш, акаҷон, рӯзи бозӣ биён, ай пеш тамошо кунен. Худо хоҳад, рӯзи бозӣ честнигӣ мара мебинен. Насиби касе чизе ки боша, акаҷон, насиби касе чизе ки боша. Ҳазор раҳмат калон ҳамаи шумо да. Худованд умри дарози бобаракат диҳата. Омин раббал оламин. Омин, омин, зинда бошӣ. И ҳаму хонаи маҳай, акаҷон. Иншолло, Муҳаммадҷон, насиб кан, акаҷон. Муҳаммадҷон, акаҷон, зинда бошӣ. Насиби касе ки боша, ошно шава. Барори кортон, Хураева Муҳаррам, Муҳаррам апаҷон, зинда бошӣ. Ҳазор раҳмати калон, апаҷон, раҳмат. Бози кай тезтар монша, илтимос. Хоб, хоб, Мошариф апаҷони, ҳазор раҳмати калон. Иншолло, обязательно мемонам ша. Бози финал мешавад, албатта мешавад. Инами ози тамом. Ко, ака, бафтам ко. Ина, шербачако, и калидор калон. Ҳозир, худо хоҳ, якум ма гуфтам, пага бо ма видео мекунам. И калидор калон шай. Ина болоам оли бо поли буд нашад. Натиҷаи задаги ҳами саросима кардем, ки тезтар буд. Каме инҷа натиҷаи задаги. Вообще натиҷаи потолок, хайна кухнишам. Кухнишам калони хушрӯай. Хайҷа бо бор мурай. Ана, шербачако. Ҷан, обоиш назадан гирдам шам. Ҷан мегӯм. Хунде крус кардам. Зинда бош. Ина усто дар инҷа шитагиан, ноз нишон тонистем. Чикор мекунам? Хайна ҷан, там обои задан гирем. Ина, бародарҷон, ҳиҷа бо отдельно бо бигем хонача дора, и я натиҷаи потолокай, светодиод, ҳамаш ина ҷамъ шербачако, ина ина ҳама чёткий. Хонатон хеле гизалача хона, шербачако. Иш хонаи меҳмонхона калон, вообще хонаи калон, бародарҷон. Хайра, трезои чёткий ай на. О ба ҳазур кор кардан гиред, танг тунг тавра лаля любой иш даиш задан гиред. Ҳамин сам гирани ма фикр кунам, шумо кор кардистен шид. Зинда бошӣ. Худо нигаҳбон, худо нигаҳбон ҳаматонда. Ҳазор раҳмат калон барои дастгирӣ. Шербачако мега, кор кунем, чо кунем, овоз мебуроям, кор кардан гирен охи. Хона дар шаҳри Бохтар, акаҷоно. Бошен саломат, дӯстон, зинда бошен. Ҳазор раҳмат калон барои бародарҷон, ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да. Хайр кина дестен, ҳаракати мо барои шумо. Иҷа бо дари шерачако чӣ мешавад? Усуда кондиционер. Ман гуфтам, дастгирӣ кунен, ҳамин дастгири шумо боша. Ин ҳамҷа ҷои кондиционер симош. Як кондиционер и хонада, як кондиционер ӯ хонада. Шербачако, и вообще замонаӣ мешавад. Ман хонаи худам гуфти гапҳо хоб мекунам, оли кондиционер намондам, бояд бекор нашидам. Барам дар ин хона ҳой мекунам, кам кам меояд. Ҳамин сабаб ин хона вообще замонаӣ мешавад. Ин хона дта хона, ҳар ду хонаш кондиционер дорад. Фора иша гирон мекунӣ, фора иша гирон мекунӣ, фора ишта хоб мекунӣ, фора ушта хоб мекунӣ. Кадом бачаа ки, шербачако, хай чӣ хела як фарзанд, ду фарзанд дора ку, тори диванда хоҳи хонда кӯдак буд, омада ғам додан мегирад, янгара меги, рафтем ин хона салқинтар, ин хона ми хона хоб мехри ҷан давҷа телевизорҳо кати бозӣ карда мешинад. Хулоса, ҳам хелида, яъне кондиционер ҳар ду хонада ҳаст, қонуну қоидаш кати чёткий. Ина бо чӣ кунем, ина, бародараҷон, ҳама чи, ҳама чи барои шумо, ки шумо, яъне, дастгирӣ кунена, бозиҳои честнигӣ мара бибинед, акаҷоно. Хаста набошӣ, миннатдорум. Ака Беҳрӯз, Тоҷикистон даем? Бале, Тоҷикистон даем, акаҷон. Ман Тоҷикистон даем, акаҷон. Ман гуфтам, ки Тоҷикистон миём, иншоалло, хонаро тезтар кунем, ки ина шабашка уҷа чӣ хела ами думбадум и хона, ман и хона миём, у хона кор мекунам, у хона мерам, и хона миём, кани тезтар шава. Ина плинтусои иҷара уҷа зад, яъне ина ипара ипара ина ихе кунам, ина плинтусоро задагиам. Оли ина давом шава, назада я оли чӣ хел буд, на. Ина дести и пара задагиай, оли исча задаги нестай, оли исчам мезанам. Баъд лаво, ина и лавода плинтус мезанам, ина и лавода плинтус мезанам. Баъд ай тагаш хайтек гуфтем ку, ваёра мезанам. Вообще хайки зур кор кардисем, усто, монда набошем. Беруҷон, беруҷи, ба пеши коргон коргаротон зинда бошӣ. Гулия апаҷон, зинда бошӣ, ҳазор амал. Хайки бо мегум, тона ҳамин светое ки оземи люстр мешава, ҳамаша худам мечаспонам. Люстротон ҳамаша худам ба даст худам мечаспонам, ҳамаша часпондум. Ҳамин дил пурида. Хай, гуфтум тона ку, ма худоро аз шукр, шебачако, ҳамин дар кор шавад, дом айнол мебардам то охирча, метавонам, ай дастум меяд. Яъне када омадагиам ранги шумо, яъне ман меҳнати одамам, шебачако, ман ягон сразу блогер шудагӣ нестам. Ман ҳамин хеле шуд, чаро на 5-6 сол шуд блогерам. Пеш фақат шуда стройкаву кору бор устогӣ буд. Барам светоро ҳамаш нашуда, чун худам мезанам. Ҳак, просто успеть накардам, набошам иҷа крестовой мезадам, электрикша крестовой мекардам, перекрестный астай. Хай, баъзетон намефаҳмем, ба фикрам, перекрестный чай. Ӯ ай се ҷо гирун мешава, баъд ай ду ҷо гирун мешава, переходной астай. Хай, худо ха, хони дигаритона баъд вообще гизалай. Баъд агар ки тонистам, худам светша туғру мекунам. Тори диван мери, айҷа включателя мемебара ё ки через телефон туғру мекунӣ, меҷиқи, телефон кати мембара. Хайм, хеле коро да, любой хелеш ҳаста, через Алиса, любой хел туғру мекунем, худоха. Просто самое главное, светош чёткий, худам ҳамаша чикаистам, ки дилам пур боша, ки ба ҳазар хоб кунам. Охи ҳамин любой ҷо миём, ҳамин ягонш дар кор намеша, акаҷоно, ягонш маъқул мада, маъқул намеша. Мегум: «Акай, усто, анде ҳамираи қак вақт меравад, ба қувваттараш кун ба дили худам». Акаҷоно, ҳамин сабаб кори тозаро наз мебинам, акаҷоно. Иншолло, ки як одам ҳамин хонара зад, як ҳаёт мара раҳмат бига. Представь кунед шумо, як мошине ки ман метем, ҳама одам то фурӯхтанша билетҳои мара савдо мекунад. Чӣ хел? Любой ҷода любой кас мепурса: «Ай куҷо гирифтӣ мошина? Мошини тоза, чанд сум харидӣ?» Мега: «Ака, ман нахаридам, бепул ғалатӣ». «Чӣ хели бепул?» «Ба як билет, ба 10 билет ай бозӣ фалонӣ буридам», мега. «Чӣ хел?» Мега: «Наход мошин битиям ба ҳами қапул не, ма буридам», мега. То ҳамон мошинша фурӯхтан, ҳама одам билетҳои мара савдо мекунад. Ана ки представь кунед шумо, ки ин хонаро одам мезанад, чанд сол зиндагӣ мекунад ё ки намефурӯшад. Як умр, як умре ки бозии ма чанд соле ки мекаша, ҳамон қадар ба ин хона мада билет мефурӯша. Одам, як меҳмон меяд, мега: «Хонаро чанд сум харидӣ?» Мега: «Ай бозӣ Беҳрӯз задам, мара хонара дод, ина зиндагӣ кайсам». Ягон айб надорад, ин ягон ҳаром кор кардагӣ нестанд, чёт кор карда додагианд, тамом. Бемам аём бозӣ бигирим, биё, якта дута бигирим, чӣ меша? Ҳамхел и одамам билетҳои мара савдо мекунад. Ба ҳам сабаб, акаҷоно, ман ҳаракат мекунам, мошини чёткий, хонаҳои чёткий, хонаҳои хушрӯ бутем, ки дальше бом билетҳои мара шумо савдо кунед. Инай бозим да, например, ман 400 ҳазор сомон барои реклама савдо кардум, шумода хона додум, мошин додум. Бозии навбатим аллакай мо рекламаро камтар мекунем. Барои чӣ? Аллакай нисби одамое ки бозим билет мехаранд, мебуранд, ҳамон одамо ҳамаш мара оҷои реклама мекунанд. Ман Инстаграмда агар гуфти гапо реклама кунам, чанд касда як хел одамо дидан, надидан, бовар кардан, накардан, ҳам хел билет харидан, нахаридан, и юрунда. Одам ки мебура, ӯ реально реклама мекунад, айма реально билет мехаранд. Касера мега: «Ами хонаро буридам», ҳама одам, фаҳмидаги одам айма билет мехарад, ягонташ отказ намекунад. Мега: «Значит, Беҳрӯз честный». Барои ки ҳама бози одами мардуми Тоҷикистон ҳамаш бозингар шудаган. Ҳам хеласа, каҷонам, бисёртон як ая бози, айду бози харидагӣ ҳастем. Иншолло, ки честный бози, честныйра биёвен, атака мекунен, билетош даже намереса. Ҳам хеле аст. Иншолло, ман ҳам ҳаракат кардам, акаҷон, ки честныйги ман нишон диҳем. Акаҷоно, шумо бибинед, рӯйхат кай мебурад, акаҷон? Рӯйхат то 140 ҳазора бошад, то 140 ҳазора буромад, акаҷоно. Ман ҳозир успеть накардам, дальше партом, пага дальше мепартом. То 170 ҳазора, 75 ҳазора пага мебурад, акаҷоно, ҳамаша мепартом. Зинда бошем, Беҳрӯҷ, зинда боша, акаҷони ман. Привет, салом алайкум. Номери Душанбеси, номерои WhatsApp дар ҳамҷа ҳаст, акаҷоно. Боши, Беҳрӯзҷон, акай, пеш миннатдорум. Нозимҷон, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат калон. Хуб, орзу дорам, ки иншоалло ба мо чунин хона насиб гардад. Худованд моро насиб гардонад, ки вақти худро дар хонаамон гузаронем, иншоалло. Омин, омин, Жураева апаҷоним, ҳазор раҳмат калон. Иншоалло, ҳар яке шумода насиб кунад. Бо мегӯтона, ин хона дар кӣ мераса, ман намедонам. Фақат ира, шеробиҷако, Худо медонад. Ира фақат Худо медонад, дар кӣ мераса ин хона. Барое ки мо фақат сабаб мешем, сабаб мешем, ки ҳамин касе ки бурд мекунад, касе ки бурд намекунад, чӣ хел мешавад, мо фақат сабаб мешем, акаҷоно. Ин насиби ки да бошад, ки ба чанд билет бошад, ба 1000 билет, ба 2000 билет, ба як билет, ба ду билет, ба панҷ билет, ба 10 билет, ба чанд билет ки бошад, тақдирта ки боша, акаҷоно, ҳамира мезанӣ. Бовар ки, акаҷоно, хай, ки насибай, акаҷон, насибай. Ман хостум, ки ҳамин бозиам да шебичко хона чорт ки боша, иншолло, ки анака Опелоро қамчин мекунам. Ина ирам шебича, алака мебелоша пур мекунем, тамом. Аллакай Опело хай ҷои якум, дуюм да Опел тайёрай. Ана насиб куна, ай пагаҳи дига ай қафои Опел ҷамъкунӣ сар мекунам. Дарши бо Опелоро полный пулоша дода гирифтан мегирам ҳамаша. Хато медонем, ки ман ҳамин мошиное ки мондум, шербачако, ҳамаша пулша наметиҳем. Инами бозии ояндаам, ки ман съёмка мекунем, шербачако, ма пули ҳамаи мошиноро наметиҳем. Кадомша пулша додум, полный мегирам дига. Ҳамин мегӯм: бачако, ина мошинтонро съёмка мекунам, пулш ки буромад, метиҳем, мошинтон ай дастон мегирам. Ҳамин хел, акаҷон. Барое ки ман ҳамаша бихарам, пешакӣ ка қарз бигирам, метиҳам. Мада 50 мошин мемонам, 40 мошин мемонам, ҳамура мада метиҳам қарз. Не ки, шербачако, Опел 25 000 боша, мара 30 000 меган, ака, қарз мегам, байни як моҳ бите мегам, 5000 болошта. Агар ма, шербачако, 5000-и болошта дар 20-та мошин ё дар 40-та мошин 5000-и болошта агар зиёдтӣ битем, худо медонем, ки да 100 000 сомон мешавад. Просто так мерава воздух да. Ҳамин сабаб, акаҷоно, ман пул ҷамъзагишта мерам, савдо карда, мошинро мехарам. Ҳазор раҳмати калон барои дастгирӣ. Қамчин кунед, насиб касе ки боша. Хай, ки медонем, замон ҳама мушкилиш да, ису Россия қииш да, ису. Хай, ки бахтона бисанҷен, акаҷоно, хайр гуфта бигирен. Хай, ки насибтон набоша, ай ғарибӣ озод мешавем, меоем Тоҷикистон, дигар намерем. Ҳами хонаро ки заден, акаҷоно, агар одаме ки орзуи хона дошта бошад, тамоми як хонаша зиндагӣ карда, дар Тоҷикистон корша бурдан мегирад. Агар ки бизнес кардани боша, хай, мефурӯша, бизнес мекунад, мегардад. Не ки, акаҷоно, бо як бор дига мегӯм тона, одамое ҳастанд, ки мезананд, мегӯянд, ки ай воздух зада, мега, фарқиш чи, мега, арзон метия ё ки, мега, бепарвогӣ мекунад, ки мошин мезана, любой хел ҳай мекунад, дури чангай, хокай, сангай ҳай мекунад. Акаҷоно, меҳнати, яъне ба як билет мезанӣ, ба ду билет мезанӣ, ин меҳнати я умраи тай, акаҷоно. Бо мегӯм тона, ман бисёр одаморо дидам, ки мега, ай мошин зада, ма да фарқиш, любой хел ҳай мекунам, шалақ шид, мефурӯшам, ча арзонам боша, мерава. Фикр намекунам, ки Худо вайда дода, ами сабаб шудем мо. Худо дода, ки якчанд сола ами орзуи тура Худо дод, ту мегирӣ ё ки беаҳамиятӣ мекунӣ, мошина нигоҳ намекунӣ. Чӣ хеле ки одам мошина харид, ба пулуш аҳамият метиҳа, ҳай мекунад, хушрӯ ҳама ҷош ремонт карда ҳай мекунад. Вақте ай бозӣ бурид, фарқ надораша, ҳай карда мегарда, фа як ҷош триқ гуфт, як ҷош чӣ гуфт, соз намекунад. Ин мега, ай бозӣ буридам, фарқаш чи? Ҳамин сабаб, акаҷоно, беаҳамиятӣ нашед, илтимос. Агар ки беаҳамиятам ки бошед, ба як билетам ки зада бошед, ин пули меҳнати мардумай, меҳнати мардуми ғариб, меҳнати мардуми Тоҷикистонай. Ҳамонро қадр кунед, ҳамон мошинтонро қадр кунед. Чанд сол ҳамо ки бурд, ҳамо иншолло, ки фоидааш дар як кас мерасад. Ба ҳам ҳам мошин ту гаштеста, як одам дар як ман будо, бепул ягон ҷо мери, раҳ гузара бепул мебарӣ, ҳамин ҳамаи мардуми ғариб да дар ҳаққаш, яъне хайр мешавад. Ирам ба назар бигиред, илтимос, акаҷоно. Ҳамин кор нашавад, фақат дилтона кушод бигиред. Чӣ гап шид, клей рехтен омадаса упарра ҳа, клей тайёр кунан набошам. Шечи. Хай, накаҷон, ина як калдорчаи калони бигем, ванна. Хай, ҷаоси буд медуро, иҷа холи буд накардам, иҷаша, иҷа калони хушрӯ, яъне ванна, хулоса, ҳама иҷа мешавад. Иҷа бигем ҷои либос кашфкунӣ мекунед шумо, ҷои чӣ мекунед, иҷа калони хушрӯ иҷаш. Хай, пара кухни мешавад, пара кухни нормальный. Хай, насиби касе чизе ки бошад. Калидорам калидор хушрӯ, калони хушрӯ ай, шӯрачако, калони хушрӯ ай. Ина ака Отабек уже эфир кардистай. Shuni ajib emas, bilet bilan shu 70 rublga olgan bileti bilan, akajon, bir Зинда бошед. Rossiyaga bo'lib ketishsa, judayam zo'r, akajon. Акаҷоно, тага дарош мешавад, дарош чӣ мегӯянд, сафедчаву необычный. Ха, пага мебиниш. Имрӯз успеть накардум, биёрум, аллакай пулоша додуму, гуфтам, пага поли ҳамаша мегирим, меёрим. Гуфтам, хоб, пагаҳ дарора меёран, мебуроран, плиткои необычный мезанем. Хай, ҳаракат мекунем, ки вақте ки ҳами ма мошина хонара супоридум, реклама шавад. Чӣ хеле ки мошини кабутак рекламае ку, ҳама да маъқулай. Хонам ҳамада маъқул шава, акаҷон. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумода. Сарбаланд бошед, брат, ҳазор раҳмат. Зинда бошед, Беҳрӯзҷон, ба пеш. Ҳазор раҳмат калон, зинда бошед, Беҳрӯз. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Гули апаҷон, ҳазор раҳмат калон. Мустафоҷон, раҳмати калон, миннатдорам. Аллоҳ нигаҳбон бошад. Ҳазор раҳмат калон, Исроилҷон. Хайр, хайр гуфта бигирен, акаҷон, илтимос, хайр гуфта бигирен. Ҳаракати ман барои чай? Ягон ҷо бишинем, қати шумо суҳбат кунам. Бисмиллоҳи раҳмон. Хайр кунед, шербачка, оддӣ одам нами либосҳои корӣ кати қати шумо суҳбат кардем. Хайр, ки чӣ мегӯям, хай, либосҳои съёмка м ки буд, корӣ кардем, бо хай шуштанаш нав шуд, бо съёмка да пушта мегардем. Фарқаш чи? Сарбаланд бошӣ, брат, ҳазор раҳмати калон. Ягон катага, ягон чи нешава, чапина чӣ хеле ҳаст, обычный одам. Гуфти гапҳои на пешонӣ бирафтагӣ, кам кам ана таги чанга хокай. Гуфти гап, любой хел эфир мекунем, чақчақ мекунем. Ягон, гуфти гап, богатый нестем. Чие ки ҳастем, шабашко, ба хости Худой, ба дастгирии шумо, акаҷоно. Чӣ дар кора пеши шумо да хума бити бигирем, мо пеши дигаро да. Чизе ки ҳаст, обычный, акаҷоно, ба дастгирии шумо рафтесам пеш. Барои мо ҳазор раҳмат, миннатдорум. Барчаларыңызга уланглари оташи салом O'zbekistondan. Салом алейкум, салом алейкум, akajon. Салом алейкум. Kim O'zbekistondan билет oladi, kim o'zbekcha biladi, tojikcha bilmaydi. Boshqa kanalimiz borku, O'zbekiston olg'a. O'sha kanalga obuna bo'ling. Xudo xohlasa, o'zbekistonlik bolalar bor, bizga ishlaydi. Чётко gapiradi, чётко ответ beradi, biron muammosi yo'q, akajonlar. Чётко javob beramiz. Kim yutadi shu o'yindan, Tojikistondan, O'zbekistondan, Qozog'istondan, любой joydan yutsa, olib boramiz, topshiramiz. Sar мои сара ҳо, ака, кам хеле мешуда шуд. Вақте он, чӣ мегӯянд, хунук мегирифта, баъд дигар намеистода. И пешони шабеко айб дора. Бозитона буд кардам, баъд як ҳафта лечение мекунам. Зардовоша просто брезонем, чербачако, тамом, баъд соз мешава, ба фикрам. Насиб кунад. Чӣ мегӯянд, оли менингида чи ҳам хеле дора. Сарбаланд бош, миннатдорам. Азо раҳмати калон. Бози кай? Бози, худо хоҳад, 2-3 рӯза бози ҷо мемонад. Овар, бия, об бихӯрем. Ки чорзону карда амҷа бишинам. Чӣ овардӣ? Ой, майда навардӣ? Стакан овардӣ? Ин лата чӣ лата? Лати мошиншувак не. Лати мошиншувак не, бача, лати обои. Обои клей мекунӣ. Umidjon aka, assalomu alaykum. Mashinada Tojikistonda, akajon. Лати обои клей мекунӣ. Ман гуфтум, некрӯз ку? Nima savolingiz bo'lsa, beravering, akajonlar. Nima savol? Ka bor, bu- Nima savol? Nima fikr bo'lsa, beringlar. Fikr. Lati moshinshuva. Inobatga olamiz fikr. Qiziq bo'lgan shug'ul ekan. Kimga nima Atabaka? tuzatish qulay bo'lyapti? Обои qilish uchun lata olib kelibdi. Bu ana. Zo'r, a? Moshin shuvish uchun bu. Nima deysiz endi, yoshda, akajon, nima deysiz? Ay, bacha. To'g'ri tushuntiramiz. Hamma fahmonda shirgin. Sherbash aka, zo'r shogirdlar lata обои ro'y, обои клей kini ro'y kardem, moshin shuvib yubordim. Bemalol, akajon, olsanglar bo'ladi biletlarni. Sarbaland bo'shi, Berijon, Xudo yormagan, zinda bo'shi. WhatsApp raqamlarimizda Sarbaland bo'shi. beriladi, akajon. На, как это будем жа считаем. Худо бошун, дар замин нашитам, обычный нашитам. Азор раҳмати калон, акаҷон, қачон bo'ladi? Уни, Худо xohlasa, bo'ladi. Ина Otalaка эфир qilyapti, Instagramga kiring. Instagramga kiring. Akajonlar, mana стройка holatda turib olib, mana прямой эфир qilyapmiz. Такой. Ya biz men o'ltiribdiman nimani ustiga, Otabek aka чётко эфир qilyapmiz. Endi cho'kkalab. Чётко. Чётко. Mana o'zlari, mana kabina o'zlari o'tiribdilar shu yerda, hammani контроль Tarvuz qilib, o'shanisiz? hammani контроль qilib o'tiribdilar. Kelib olganda mana maqsadizlar, akajonlar, mana man bundan, mana shu odamdan samimiy, yumshoq odam yo'q, ishonaveringlar. Mana shu inson u shuncha o'yinni o'tkazadi, shuncha o'zlari финансовый anaqalari bor, o'rinlari bor, akajonlar, oddiylar, mana shu yerda ham o'tirib olib o'tkazib yuboradi. Buni qarang, uni. Ko'chada Uni. sport karlarda yuradi tag'in. Hop, Evet. suv ichaman. Bismillah. Tabaqalar suv ichadi. 10 ta bilet olsak, hammasi qo'yiladi. Зинда бошед, ҳазор раҳмат ҳаматон. 10 ta bilet olsak, hammasi qo'yiladi. Albatta, akajonlar, hammasi qo'yiladi biletinglarni. Не, имрӯз ҷамъбаст намеша, акаҷоно. Имрӯз хонаро буд кунем, пага буд кунем, абои иҷара, баъд харидор мегузарам. Akajon, albatta. Абои ду хона буд меша, финалро мемонем, акаҷон, тамом. Bermasa, menga bermading deb eslating, akajon. Telegram ссылка si tashlab Назари Худованд tashlaymiz, кам akajon, набош. albatta. Зинда бошӣ, Мустафоҷон, ҳазор раҳмат калон, акаҷон. Худованд шифои комил бидиҳад, Беҳрӯз. Ҳазор раҳмат, Гули апаҷон, Аллоҳ нигаҳбон боша. Миннатдорум, миннатдорум, ҳазор раҳмат калон. Albatta, akajon, faqat mana Bizga bir ham narsa nasib aytaman, qilsin. iltimos, Omin, akalar, sog' bo'ling. Hamma hammanglar bakay so'rayman. зинда бошед, зинда Krediti бошед. bor okajonlar, Зинда bizga бошед, ko'p Бадаҷон, yozishadi. зинда бошед. Okajonlar, Ollohdan so'ranglar, bu kreditinglar iloyim to'lab berish, Olloh yordam beradi, akajon, albatta, Alloh Ҳазор раҳмат akajon. Калон ҳаматонда. Biza kreditlarni yordam bera olmaymiz to'lashga. Зинда бошед, миннатдорум, иншоалло. Akajonlar, Азизҷон, shunaqa qiynalgan aziz WhatsApp orqali bu kredit hech narsa emas ularni oldida, akajon. Зинда Uyda mana hech noni yo'q, бошед, sog' noni yo'q, yashashga joyi yo'q odam. Ака, ба пеш, ҳазор раҳмат. Акаҷоно, билет ҳаст, гирифтан гирем. Ҳами симкартатон касе смс мерава, акаҷоно, насиб кунам, мумкин пагаи дига бирава. Дар симкартатон смс рафта, обязательно дар таги ҳами видео як бор ссылка дар омада, таги видео бинависем, ки мада ссылка омад гуфта, ман бифаҳмам, ки чанд каса ссылка рафт, акаҷоно, майлиш. Худо нигаҳбон ҳаматон, ҳазор раҳмат калон, мардуми Ютуб, мардуми Инстаграм. Мо ҳозир бо Инстаграм қати эфир мекунем, чӯрачако. Як соат шава, бо ма Инстаграм қати эфир мекунем, қати шумо суҳбат мекунам. Шеф, бозӣ кай меша? Худо хоҳ, ҳами пага дигар рӯз бозиро ҳаракат мекунам. Билет ҳаст, чанд пул? 8 сомон, акаҷон. Бале, билет ҳаст, гирифтан гирем. Акаҷон, чӣ мошино мондаген, илтимос гардане. Акаҷоно, полный билети ҳами бозӣ тамом шава, 40 та мошин мешавад, дута хона. Ана шоҳҷоиза электромобил Нета GTI кабутак чорта н. Хуб, безе чорай чотки мошин дастандавозӣ вам. Баъд Mitsubishi якта, якта BMW ҳастай, якта Nissan ҳастай, баъд панҷта Camry ҳастай, 30 та боша, 35 та Opel мешавад. Ама общий хулоса 40 та мошин да. Joninglar sog' bo'lsin, rahmat hammaga, поддержка uchun. Сета мошини ҷои якум, дуюм, сеюм кати. Инстаграм, инстаграмиз етинг. Ҳозир Инстаграм, Инстаграмга тушаман, Инстаграм кираман, эфир qilaman. Cheklarni qaytib shu WhatsAppimizga yoki Зинда бош, миннатдорум. Балки Ютуб ба фикр ман кор накайсан. Albatta borasiz, hech kim biletsiz. Раҳмат, зинда бош. Ака, чанд Haqiqatdan to'liq chek tashlab bergan bo'lsa, akajon. Успел накардем, ҳозир акара бихонам. Xo'p, yana bitta narsa, Iltimos, yaxshi javob ma'lumot sizlarga beraman. Ko'p Ака, marta чанд рӯзе ки shu narsani ака Аббосҷон, акаҷони ма дар WhatsApp ҷавоб додастем, мумкин дига WhatsApp да нависеста бош. Ина закрепить кардагим, акаҷон, WhatsApp 28 28 91, ҳамуда бинависем. Касе ки сета ҳаштода нависида WhatsApp пушта, вай WhatsApp кор накардиста, акаҷоно. Ана WhatsApp 81 10 Россия монам кор накардиста, фақат номрош кор кардиста, номрои Тоҷикистон кор кардиста, номрои занг мезанӣ, кор мекунад. Ана баъд чи, акаҷони ма, WhatsApp-ҳои нав мондагиам, чорта WhatsApp мондагиам, акаҷону, баъд номрои телефон кор мекунад, плюс Имо кор мекунад, Имо, Телеграм, Инстаграм, ҳамаш ҷавоб метиҳам, акаҷон. Сайёра апаҷон, зинда бош. Гули апаҷон, зинда бош. Исроилҷон, раҳмат. Rahmat, Ismoilov aka. Ҳазор раҳмат калон. Худованд нигаҳбонтон бошад, дар паноҳи Аллоҳ бошад. Ман ин эфирро қатъ мекунам, бо Инстаграм медурам, бачаҳо, Инстаграм кад як бор суҳбат кунам, барои ки мумкин Ютуб одам кам медура, ягон чи мешавад, сайт реклама кам мекунад, мешавад. Худо нигаҳбонтон, дар паноҳи Аллоҳ бошад. Номрои WhatsApp 915 28 28 91 гаша бачако. Картамон ҳамун картоай. Ака, мӯи сар дар набин. Солиҳа апаҷон, зинда бошед. Ҳазор раҳмат, апаҷони ман. Agar mabodo Миннатдорум. ko'rishga ulgurmay qolsangiz, baribir videosini qoldiramiz. Ҳазор раҳмат. Videosi orqali ko'rib olasiz. Agar Дар паноҳи Аллоҳ бошем, бачако, раҳмат, духтарако, апау, хоҳаро. Ассалому алайкум, хайли кеч, шаҳрингизга омад. Ва алайкум салом, соғ болин, Муқаддас апаҷон. Худованд ҳеҷгоҳ сари дасти камро набинад. Хушвақт, зинда бошем. Мусафоҷон, абдураҳман, зиндагӣ хушбахт. Миннатдорум, Гули апаҷон, раҳмат, сарбаланд бошед. Ҳазор раҳмат, Исроилҷон, раҳмати калон. Агар Берӯз бозӣ куҷотар мешавад, гап занед. Розимҷон, акаҷон, бозӣ шаҳри Қурғонтепада мешавад. Розием, шаҳри Қурғонтепа, Кохи Лоҳутӣ ё ки Фарҳанг. Кохи Лоҳутӣ ба фикрам созай, ҷои нишастшане бисёртарай. Бо ҷои хубай. Аллоҳ нигаҳбон бошад. Хайр, фарқ надорад, кохи театра ё театра ё ки кохи Лоҳутия, фарқ надорад. Ами айдуш, ҳар як чита, иншолло, ки мегузаронем. Худо нигаҳбонтон, дар паноҳи Аллоҳ бошен. Касе ки, марамад, ҳамин моро гум кардагия мабуду, дар каналҳо мобуна шуда беси, иншолло, шабачако сайди намро партам. Дар инста эфир мекунӣ ҳозир? Бале, зебдуҷон, ҳозир Инстаграм эфир мекунем. 5 минут пас Инстаграм медорам, эфир мекунем, акаҷон. Худо нигаҳбонтон боша. Мардум, касе ки Инстаграм медорем, марамад, Инстаграм будем, будаш суҳбат мекунем. Худо нигаҳбонтон боша. Акай Мустафоҷон, хонаи Душанбегиро нагирифтам. Ман гуфтам, акаҷон, ку ман чера ки мегирам, ҳамро нишонтон метим, акаҷон. Ман гуфтам тон, ҳамин чанд ки билет мешава, билетом хактуми бисёрай, билетом бисёрай. Мувофиқи билето якта хонаи Душанбе, якта хонаи Қирғин. Хак тору бозира чанд қай рафт, пули хонаи Душанбеги буром, пули хонаи Душанбегиро мегирам, тамом, пешкаши шумо мегардонам, тамом, акаҷоно. Хактон бинед, яъне мошин чанд сум, хона чанд сум, мувофиқ ҳами, акаҷоно. Ягон ба ҷое нест ай шумо, акаҷон. Барои ки нигоҳ шумо, ман чанд қай билет мефурӯшам, налог да мерам, яъне отчёт месупорам, чанд хонаам чанд сум ай, шумо да чанд сум приз месупорам, ҳамаш ман отчёт месупорам, акаҷоно. Барои мо ягон ма дурӯғ гуфта наметавонам, ки ай ман иққа шуд ё ки нашуд, билетам нарафт ё ки билетам рафт, кам не. Ҳамин айдаҳ дона дона подарка 8 сум мешавад, бачако. Хайр, ки насиби касе чизе ки бошад. Ҳозир эфир Инстаграм медрои? Ҳо, бале, Инстаграм. Худованд нигаҳбонтон бош, дар паноҳи Аллоҳ бошен. Ҳазор ҳама шумо Инстаграм да медрои мози. Мардуми Ютуб ира қатъи мардуми Инстаграм эфир, мардуми телефона бояд мекардем, бачако, ду телефона эфир мекардам, чи накардам, зарадш камтар буда. Гуфтам, хай, Ютуб кад эфир кунам. Ҳозир най ҷои чира шокаисиям, ҷои кондиционер, кондиционер шикоф кунам, тамом, обои парора мезанам, аллакай бутон. Пагай дига агар бутонам, кондиционерам оварда, сразу мезанам, ту парора мезанем, хонам пол тайёр мешавад барои дуромада зиндагӣ. Ин хонам аллакай тайёр, ами обоёра мезанем, хайнёра тағда тағда шава, ёра скотчада мондагӣ. Ҳар ламинат мепарта, полир мепарта, мешава. Розия, зинда бошед. Ҳазор раҳмат, худо нигаҳбонтон. Ман Инстаграм медорам, оз эфир мекардам, як 5 дақиқа пас Инстаграм медорам. Худо нигаҳбонтон, ҳазор раҳмат, зинда бошед. Полностью ishlayotishibdi. Инстаграм буданд, касе ки Инстаграм медорад, чаро.